Аввалан, ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Мо ана ҳамин шабе, ки гузашта буд, дар хонадони ана ҳамин падари бузургвор, ана ҳамин бародарои азиз меҳмон будем. Моро нури чашм кардан. Имрӯз боз ҳамроҳиву дастгириҳо дар роҳу пайроҳаҳои дараи Ҳафткӯл карданд. Хуб тамошо кардем ва хабардор шудем, ки устоди азиз шоирӣ ҳам мекардед. Шоирӣ ҳам мекардагед. Асосан дар кадом мавзӯъҳо шеър менависед? Ман бештар дар мавзӯи модар, падар, зебоиҳои табиати Тоҷикистон, дар бораи худи Тоҷикистон шеърҳо дорам. Ва албатта, дар Тоҷикистон дар ин манзараҳои зебо гаштаву дида шеър нанавистан ин хатост. Ба фикри ман, ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон шоир аст, барои ин ки табиаташ ба шоирӣ албатта меарзад. Бинобар ҳамин ман шеърҳо дорам дар васфи, аслан дар васфи модар, дар васфи падар, дар васфи ватан. Мана як шеъри ман дар як маҷмӯе, ки чоп карда будам ба солҳои пештар. Ин мухаммасе дорам доир ба бар ғазали устод Абулқосим Лоҳутӣ. Мехоҳам вайро қироат кунам. Маҳбуби ҳама давру замон шуд ватани мо, ин додраси пиру ҷавон шуд ватани мо, дар ҳотамии хеш аён шуд ватани мо, маҳбуби ҳама халқи ҷаҳон шуд ватани мо, умеди ҳама беватанон шуд ватани мо. Чун бар каси пурдард таносур нанамоем, чун меҳри худ имрӯз тазоҳур нанамоем, чун аз ватани хеш тавоқур нанамоем, чун сар нафарозиму тафохур нанамоем, шаъну шарафи одамиён шуд ватани мо. Ҳарчанд ки будем гирифтори асирӣ, дидем ғаму ғуссаву озору фақирӣ, имрӯз ба худ шоҳиву бо табъи вазирӣ, садсола кас ин ҷо накунад шиква зи пирӣ, бо умри кӯҳан тоза ҷавон шуд ватани мо. Бинҳем ба фарқи сару тоҷи музаффар, ҳастанд ҳама қавм дар он ёру бародар, гулгул бишукуфтааст ҳама ҷош саросар, хидмат бикунем аз дилу ҷонаш, ки баробар бо нархи дилу қимати ҷон шуд ватани мо. Ҳар зулму систамро, ки ба мо буд зи фошизм, ҳар ҷавру ҷафоро, ки ато буд зи фошизм, бар аҳли ватан қатл раво буд зи фошизм, бо синаву сар ҳифз кунимаш, ки зи фошизм озодкуни аҳли ҷаҳон шуд ватани мо. Инчунин дар бораи баёдбуди модарам як шеъре дорам, ки қироат карда мехоҳам. Кӯдаконро мунису ғамхор аз олам гузашт, бар табассумҳои тифлаш зор аз олам гузашт, дар бари гаҳвора одат кард ӯ бо аллааш, аз аҷал норозию ночор аз олам гузашт. Лаҳзае дур аз ҷигарбандаш нахоҳад зиндагӣ, дар раҳи фарзанд чашмаш чор аз олам гузашт. Шодию ободии моро таманно дошт ӯ, бо дили пурғуссаву афгор аз олам гузашт. Баҳри дороӣ ҳидоят кард фарзандони худ, лек бо дасти тиҳӣ нодор аз олам гузашт. Хоксору боҳунар андар замони хеш буд, хушзабоне буду хушгуфтор аз олам гузашт. Ибрати шоиста шуд дар зиндагии одамӣ, бас ки заҳматпешаӣ бо ор аз олам гузашт. Ҷуз ғами фарзанд дар сар ҷо нашуд андешае, дар ҷаҳон як фарди нотакрор аз олам гузашт. Аз ҳазорон нолаву афғон Нурулло суд нест, як ба дунё омаду як бор аз олам гузашт. Хайрбоде ҳам накарду вопасин ҳарфе нагуфт, бо умеди дидани дидор аз олам гузашт. Як чизи дигар мехоҳам дар бораи руди Равон навиштаам, ки ин дар бораи табиату оби Тоҷикистон сухан меравад, ки ин руди Равон боиси он шудааст, ки як ГЭСи бо суръати калонро ба гардиш орад. Панд шуд зиндагии руди Равон ҳамадам дар назари пиру ҷавон, некӣ бар одаму олам дорад. ба ҳамон шеваи худ роҳравон. Зӯри бозуи худ ифшо бикунад, қоматаш рост равад гоҳ камон. Пешбом мехӯраду боз давад, саркашӣ нест варо аз фармон. Хона соҳил бувадаш то боқист, умри онро набувад фасли хазон. Миннате нест дивай аз дилу ҷон, ҳар чӣ хоҳӣ бикунад боз ҳамон. Гес Роғун ба ҷаҳон машҳур аст, шӯҳрат овард варо руди равон. Нур борад ба сари шаҳру деҳот, нур бахшад ба ҳама давру замон. Шукр гӯяд ба ҳамин мулку макон, чашмаву руд шавад баҳри дамон. Як чиз доир ба хазонрез ҳам дорам, ки ин албатта ҳар баҳор бо фасли хазонам дорад. Ин шеър чунин аст: сабза гум шуд аз замин, бар обу борон дер шуд. Сайру гашти одамон дар марғзорон дер шуд. Хушк шуд кӯҳу дара, хомӯш беовози руд. Мавсими исьёну шӯри обшорон дер шуд. Тира шуд рухсори маҳ аз абрҳои даргузар, ишқварзиҳои шоми дӯстдорон дер шуд. Бо шукӯҳи хоса бигзашт ҷашни Наврӯзи аҷам, бо суруди тоза базми ёр-ёрон дер шуд. Тӯй шуд ҷуфти арӯсон, хатнасури кӯдакон, нӯшбодиҳою айши бодахорон дер шуд. Зард шуд барги дарахт, аз тирамаҳ омад хабар, чаҳчаи булбул ба авҷи шохсорон дер шуд. Ҳар даме хоҳад Нурулло навбаҳори умри худ, пирро шуғли ҷавонӣ бо ҷавонон дер шуд. Шеъри дигар дар бораи ана дар ҳар ҷо ба ҳар чиз дар ҳар макон сухан гуфтан ё ба шахсе ки ба сухан бовар надорад ё сухани шуморо намегирад, сухан гуфтан албатта айб аст. Ҳайфи сухан бар зиштгӯю носазо, бар дилбари ноошно, бар кӯдаки гапнодаро. Ҳайфи сухан, ҳайфи сухан. Онро ки бигзашт аз азал, аз кӯчаи макру ҳиял, як луқма нонаш зин амал. Ҳайфи сухан, ҳайфи сухан. Онро ки бо шарму ҳаёст, онро ки бешарму ҳаёст, майлаш ба кори норавост, бар бесариҳо мубталост. Ҳайфи сухан, ҳайфи сухан. Онро ки рӯ то баъзи панд, панди туро зад ришханд, теғест ҳарфи судманд. Ҳайфи сухан, ҳайфи сухан. Ҳар фард фарди худгумкардаро, онро ки нашиносад Худо, ёрон намоям илтиҷо. Ҳайфи сухан, ҳайфи сухан. Саломат бошед, устоди азиз. Аз кадом солҳо шоирия сар кардед? Ман аз солҳои 2000 ба эҷоди шеър машғул шудам ва як маҷмӯа чоп кардам ва мин баъд шеърҳои дигар навиштаам, ки ҳоло ба чоп омода накардаем, албатта дар дасти мо боқист ва мин баъд ҳам мехоҳам маҷмӯи дигарро ба чоп расонам, албатта дар рӯзҳои вақтҳои наздик мехоҳам. Якумин шеъре ки нависта буда дар ёдтон аст? Шеъри аввале ки ман навиштам, ин шеър буд бо номи «Як фотиҳаи сафед ёрон», ки мехоҳам ин шеърро ҳам ба самъи шумо расонам. Як фотиҳаи сафед ёрон. Азме ба сафар намудам имрӯз, ёд омадам аз диёру фарзанд. Айёми шабоб низ бигзашт, пирист маро гирифта дар банд. Як фотиҳаи сафед ёрон. Поям накашад ба ҷои дигар, дил хуб бигирифт бо шумоҳо. Аз насу нажоди дигарам лек, пайванди накӯ шудам шуморо. Чун меравам аз шумо, азизон, оинаи рӯи ман шумоед, дар сахтии зиндагӣ мададгор. Аз чашми шумо куҷо ниҳон буд як айби мани ба меҳратон зор. Бошед ба зери лутфи Яздон. Ман мераваму намеравам, лек аз ёди шумо умед дорам. Дар хотири хеш аз шумо ман 100 фотиҳаи сафед дорам. Бишкаста мабод ҷоми паймон. Акнун ба дуо кушода ду даст, хоҳед барору бахт бар ман. Бо меҳри шумо равам, ки роҳам аз шӯълаи меҳр бод рӯшан. Як фотиҳаи сафед ёрон. Саломат бошед, устоди азиз. Як шеъри дигар дорам, ин ба муносибати буд, ки як вақтҳо омӯзгорон аз касби омӯзгорӣ тарк карда буданд ва ба ҳар тарафи мамлакат ба корҳои дигаре машғул буданд ва ин вазъияти ҷомеаи моро бисёр бад кард. Ман ин шеъри ташвиқотии худро навиштам ва бисёр умед дорам, ки ин ба мардуми омӯзгороне, ки тарки касб карда буданд, таъсир кард ва онҳо ба касби худ бозгаштанд ва ин боиси он шуд, ки омӯзгорони бо таҷриба касби худро боз давом доданд. Мардӣ бинамо, туи ҷавонмард, ё хитоба ба омӯзгороне, ки тарки касб карданд. Бо хандаю чеҳраи кушода, каф бар кафи ҳамдигар ниҳода, гулдаста ба якдигар бидода, тифлон сари роҳи ту истода, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Дилмурда макун ту кӯдаконро, пажмурда макун ту навгулонро, ошуфта макун ту булбулонро, раҳбаста макун ту раҳравонро, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Бар оташи синаам мазан об, дастам бигирифтӣ ту дар хоб, беилм бувад замона бетоб, андеша намову зуд биштоб, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. То кай ба раҳи ту беқароранд, то кай ба раҳи ту интизоранд, то кай ба раҳи ту дилфигоранд, тоқат ба фироқи ту надоранд, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Доништалавони синапурхун овора зи мактабанду берун, бетаълиму дарс монда дар бун, ояндаи миллатат бувад чун, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Дар илм ту заҳмате кашидӣ, талхии ҳаётро чашидӣ, бар кӯи мурод то расидӣ, ҷуз ғусса ту ҳосиле начидӣ, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Вазнаб ту бигир роҳи пешин, аз дидаву дил бурун бубар кин, бар курсии адлу маърифат шин, гӯ дарс ту аз китоби дерин, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Донам, ки азоб дорию дард, хуш нест дилат ба хонаи сард, сад тир қазо ба синаат кард, лекин ту алайҳи ҷумла номард, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Баргарду ба касби хеш пардоз, шуғли дигаре макун ту оғоз, дар авҷ макаш ту парзи парвоз, зин касби баланд фахр месоз, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Шогирди ту пур кунад басе хон, шогирди ту олим асту инсон, шогирди ту рафта аз кайҳон, шогирди ту қаҳрамони майдон, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Устод шудаӣ, бимон ту устод, дар ҳалқаи кӯдакон бизи шод, дар зиндагӣ кӯшишат самар дод, ҳар ғунчаяки ту борвар бод, аз роҳи хатои хеш баргард, мардӣ бинамо, туи ҷавонмард. Якҷон ташаккур. Аз кадом сол омӯзгор будед? Ман аслан аз солҳои 1972 инҷони омӯзгор ҳастам ва зиёда аз 47, 48 сол собиқаи корӣ дорам ва бештар вақти худро ба эҷоди, албатта, шеър ҷудо мекунам ва шеърҳои ҷолибам ҳаст. Як мухаммаси дигар дорам бар ғазали Хоҷа Камол, Хоҷа Камоли Хуҷандӣ, ки мехоҳам инро ба шамъи шумо расонам. Хотири ҷамъ маро ҳаст парешон то кай, тирашаб хонаи дил бемаҳи тобон то кай, шодӣ бигирехт зи ман дидаи гирён то кай, ё рабин дарди дилу фурқати ҷонон то кай, дарди дил боз фироқу ғами ҳиҷрон то кай. Нашунавад гӯши касе ҳеҷ зи дил афғоне, набувад раҳм ба ҳар хастадилу нолоне, аз ватан дураму овораяму сарсоне, ҳар касе дар пи корию сару сомоне, мани саргашта чунин бесару сомон то кай. Аз чӣ модар писаре ҳамчун мани акнун зод? Ҷумлаи тахти амирон зи ҷаҳон барҳам бод, ки инони ҳама оқил ба ситамгар бидод. Менагардад дилам аз даври фалак рӯзе шод, ба ман ин ғуссаи талху ғами даврон то кай. Ғами айём маро кард ҳами пушткамон, ҳасрати ёру диёру ситами давру замон. Ҳаргизам рӯзи биҳӣ нест зи аввал ҳама он, охири бахт маро рӯ боз ба манзил бирасон, ки ба ҷон омадам ин ранҷи биёбон то кай. Шиква то чанд бувад нолизи оғоз маро, он қадар ҷабру ситам буду бувад боз маро. Раҳм бинмо ки намонда дигар овоз маро, эй табиби дили ушоқ даво соз маро. Ҷонам ояд ба лаб аз ҳасрати ҷонон то кай. Дидам ожанги руху чеҳраи пурчини камол, гашт як ранги ту ин олами рангини камол. Якдам осуда нашуд ин дили мискини камол, дилбаро кори дили хастаи ғамгини камол. Ҳамчу тоби сари зулфи ту парешон то кай. Саломат бошед. Як ҷаноб ташаккур устоди азиз. Мо хеле миннатдор рости гап аз шумо, аз фарзандонатон. Некиҳои шумо фаромӯш намекунем. Худо мегӯем ки давлати пирӣ ронед. Барои рости гап ин наворҳо ҳам Ҷумҳурии Ӯзбекистон, ҳам Ҷумҳурии Тоҷикистон тамошо мекунанд, худо хоҳад. Ҳам барои мову ҳам барои фарзандою, барои ани меҳмоною, барои тамошобино дуои нек медодед. Барои шумо, барои шумо, барои ҳамаатон барори кор, хотири ҷамъ, пеш аз ҳама тансиҳатӣ, саломатӣ ва бурдбориҳои калон дар зиндагӣ умед дорам. Ба ҳамаи шумо ташаккур. Як ҷаҳон ташаккур устоди азиз. Ҳазор раҳмат. Умеҷон сар кун. Уме. Уме. Ана ку азиз номатон чӣ акаҷон? Ҳаким. Ҳаким. Ин бача ҳамон раҳматӣ як ҷорим ҷоро та ман солмуқол бисёр одами хуб буд. Ин ҳамин боға ҳамин кас ороста кайни ин боғ ҳамин қад зер карда бурди аст. Бисёр меҳнат кина ҳамин боға так акун худашон мерос монданд. Лекин об надорад. Инҳо ин об нест, куҷо метазанд? Шояд зардолу об чӣ дар кор, ҳа? Не, акун биёб на падар на тазадаин. Биёб на. Он шуд суд. Пок шудаги. Раҳматои калон. Гӯш кун, бекор азоб кишидагида ту фақат. Не, раҳмат. Не, нафс кидаги. Раҳматои калон. Умеҷон бояд саволот ҳастми? Не, бобо ки вақти шумо ҳамроҳ ман то Ӯзбекистон ки хотири падарам шод мешуд. Инҷо Тоҷикистон аст, дараи Ҳафткӯл, ҷониби деҳаҳои Шингу Рашна. Ана ҳамин ҷониб аст. Шоҳи мардонӣ агар аз худ марав, соҳиб унвонӣ агар аз худ марав, шоҳи мардонӣ агар аз худ марав, соҳиб унвонӣ агар аз худ марав. Пеши дунону тавоноёни даҳр қадри худ донӣ агар аз худ марав. Пеши дунону тавоноёни даҳр қадри худ донӣ агар аз худ марав. Зури бозуят агар дунё гирифт марди майдонӣ агар аз худ марав. Зури бозуят агар дунё гирифт марди майдонӣ агар аз худ марав. Хоксорӣ кун ба мисли авлиё зоти инсонӣ агар аз худ марав. Хоксорӣ кун ба мисли авлиё зоти инсонӣ агар аз худ марав. Мисли шавқа дар дилу дар дида бош ҳарчи медонӣ агар аз худ марав. Манманӣ кардан набошад зиби кас давр меронӣ агар аз худ марав. Шергӯи Иброҳим аз сидқу сафо гуфта метонӣ агар аз худ марав. Ҳазор раҳмат Малимҷон, ҳазор раҳмат. Шергӯи Иброҳим аз сидқу сафо гуфта метонӣ агар аз худ марав. Шоҳи мардонӣ агар аз худ марав. Соҳиб унвонӣ агар аз худ марав. Пеши дунону тавоноёни даҳр қадри худ донӣ агар аз худ марав. Қадри худ донӣ агар аз худ марав. Қадри худ донӣ агар аз худ марав. Қадри худ донӣ агар аз худ марав.